Ассалому алейкум ако, бародаро, модаро. Иншалло дар хизмати шумо ҳастем. Мошинои худро омода ҳастем. Ай душанбе, ай автовокзал, ай пеши ресторани Сайёр. Дар хизмати шумо ҳастем 24 соат. То Москва, то Ленинград, мошинои худро омода ҳастем. 24 соат дар хизмати шумо ҳастем. Агар ягон бародарое ки кор дар кор боша, занг зане, иншалло 24 соат дар хизмат ҳастем. Корам дорем. Ай душанбе худмон мегирем, мебарем, ҷои корда мемонем, 3 вақт гузарӣ метиҳем, ҷои хоб метиҳем, патент, документашонам ҳамаша мекунем. Бародарое ки бекорчӣ, бародарое ки пул надоре, возможност надоре, ако марҳамат ба рақамҳои мо занг занед, мо шуморо мегем ба куҷо биед. Такси дорем, автобус дорем. Такси дорем, автобус дорем то Москва, то Душанбера. Ай душанбе автобусои нав дорем, дуэтажа мегирем, иншалло то Москваро бурда мерасонем. 24 соат дар хизмати шумо ҳастем. Дар пеши ресторани Сайёр нишаста ҳастем.